доир ба сандуқи курпача метавонед анаи рақамода нависед. анаи рақамо пурратар ба шумо мефаҳмона ва гап мезана. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯза видеода ман мехоҳам барои шумо нарху навои сандуқҳоро камакак фаҳмонам, нишон диҳам. инчунин инҷода якчанд набораи курпачаҳои духтагӣ тайёр аст ва ёро нишон диҳам. ози мо дар Корвон Сити якум ошиёна 91 анамин 91 магазин қарор дорем. ози ворид мегардем ва якта ба якта нархҳои анами сандуқҳоро ман ба шумо мефаҳмонам. марҳамат. ино чандиян? 500 сомон. анам хел сандуқҳои хушрӯ. иноша 650 сомон. 550 сомон. анау фиал кабуто 700 сомон. 680 инаи қисми боло. анаи намуду 650 сомон. и чӣ фарқ дора ишаиш? 550 сомон қисми боло будагиш. ино 750 сомон. 600 сомон. анаи сабзур. и кожая? Кожаи блестящая. ино чанд сом? 800 сомони. ана блеск метия. ҷарусти дар камера наомадестай блескаш, вале аз наздик мехоҳам барои шумо нишон диҳам. звёздочка дора. кожа 800 сомони барои арӯсо. анам хеле сандуқҳои фасон. инош чандай? 450 сомони. анаи моделаш ё ҳамаш моделҳои туркия? стилҳои туркӣ кати сохтаган дар Тоҷикистон. 550 сомон. 550. анаи ойнадоро чи? ҳардушама 750 сомони. анами намуд ойнадор. бигзарем ба нархнавои наборои курпача. эй тараф сандуқҳоро бинем. баъд инаин ва ё чандай? золотисти 650 сомон. мебелни сандуқҳои Бишкек. дӯстони азиз, бисёрам хушрӯ ва ёзид дар рӯшам буромадагӣ. ай касое ки мехоҳанд мисол метавонанд набор кунанд ҳамроҳи дарӯш мхе сандуқҳоро. 650. анаи наборош. анау чамниш чи? хушбахт бошед. 600 сомон. анамон шери цветш. и сафедоям 600 сомон. анаи намуд сафедоям 600 сомон. ино бори куҷоян? фаҳмо. ина ино чи? 650 сомон. ина нагуфтем. ино баъзеош дӯстони азиз аз пеш кушода мешавад. аз пеш кушода мешавад. баъзеош фақат аз боло ранги сандуқҳои пешина. анаи тарафа нишон метиҳем ози. ино чанди? 600 сомон. сафед 650 сомон. фаҳмо. аз пешам калид дора, аз болоям кушода мешава. бинед. баъд анаи модел и чанд пул? 600 сомони. намхе сандуқчаҳои майда доранд. и барои либосҳои арӯз ё ин ки барои ороишоташ атру дигар чизо. и чанд пулай? 350 сомон. намарҳамат. метавонед аз ино харидорӣ кунед. наборам доред замино. набортон чанд пулай? дӯстони азиз, барои ороишоти арӯз анамхе набор 500 сомон. якта сандуқи калон дора, сандуқчаи калон дора, якта майда шкатулка баред. бисёрам хушрӯ. дохилша бинед чӣ хел фасон кардагиай. рақамҳои савдогара мемонам. бо худтон гап занед.